Салом. Салом ба ҳама бародарон, дӯстони мо ва аз ҳамаи шумо эҳтиромона хоҳиш карда мешавад, ки нафароне, ки хоҳишманди рафтани хонаи Худо ҳастанд ва мехоҳанд, ки ҳамроҳи сардори Булгартур, акаи Тоҷиддин, ҳоҷи Тоҷиддин ва ҳамроҳи мо, ҳоҷи Парвиз, ба шаҳри Макка ва Мадина рафтанӣ ҳастанд. аз ҳамаи шумо эҳтиромона хоҳиш карда мешавад, ки рӯзи ҷумъа баъд аз намози ҷумъа 2 рукат намоз хонед ва дуогӯ бошед. Дуо кунед, фақат дуо кунед, ки якҷоя мо ба Худо наздик шавем, яъне ба хонаи Худо бироем. ба ҳамин хотир, бародарони азиз, имрӯз бародармон ҳоҷи Тоҷиддин ба мо муроҷиат карданд ва гуфтанд, ки кори хайре кун, ки бародароне, ки мехоҳанд ҳамроҳи шумо, ҳамроҳи мо ба ҳаҷ раванд, ба онҳо расон, ки дар баъд аз намози ҷумъа 2 рукат намоз гузоранд. иншоаллоҳ, ки раҳо кушода мешавад ва мо албатта хабардор мекунем кулли мардами мусулмона, ки ҳамроҳи мо кадоме ки хоҳиш дора, номерои телефона пешакӣ мегузорем, менависем ва мемонем, ки шумо тавонед, ки алайкум вассалом, шумо тавонед ҳамроҳи мо ҳамсӯҳбат шавед. ба ҳаҷи умра моҳи сентябр равон шавем. моҳи сентябр гуфтам, агар шояд ки барвақттар ё ки баъдтар ё дертар аниқ шавад. барои оне ки мо наметавонем аниқша бигем, ки вай мешавад, барое ки мо вобастагӣ надорам. ҳаҷ рафтан бардор мекунем. ин беҳтарин кор аст ва беҳтарин аст, ки шумо дигарро, бародароро хабардор кунед. мо тавонистем, ки бисёр одамҳое, ки дар тамоми гӯшаву канори Россия будагиҳоро хабардор кардем, ки дар ҳақиқат аз шаҳри Екатеринбург, на танҳо аз Екатеринбург, аз тамоми гӯшаву канори Россия мардум метавонанд, ки ҳаҷ раванд. ба ҳамин хотир шумо ҳам метавонед наварҳои моро ба дигарон фиристонед, ки онҳо ҳам бохабар шаванд, ки ҳаҷ рафтан иншоаллоҳ мешавад. нафароне, ки паспорти русӣ доранд ва нафароне, ки вид на жительство доранд ва нафароне, ки РВП доранд, ба ҳаҷи умра рафта метавонанд. иншоаллоҳ худо розӣ шавад. ин хабарро бояд ҳамаи шумо бо якдигар расонед, дигарро ҳам бохабар шаванд аз мо шумо, ки ҳамин хеле гап хабар ҳастай. иншоаллоҳ, ки савобияташ ба ҳамаи шумо мераса. ҳаҷи умра худо хоҳад моҳи сентябр аниқ нестаю, шояд ки кушода шавад. аниқ нест. мо барое ки ягон кас наметавонад мақсад аниқша гап занад. мумкин ки сентябр гуфта бошанд, пеш аз сентябр кушода шавад. касоне ки раҳкӣ аст дар ҳаҷи умра, марҳамат тайёр шавад. ҳама вақт бояд мо тайёр бошем барои рафтан. боз ҳам настар худта тайёр шавем. чизеро ки намефаҳмед, намедонед, марҳамат пурсед, дар ватсапи мо нависед, дар ватсапи акаи Тоҷиддин нависед, номерош дар ҳамон видеои пештара, ҳамаи видео дар ҳаст, нависед. барои ҳаҷ рафтан чӣ тайёрӣ дидан дар кор, чӣ хел кардан дар кор, чӣ кор кардан дар кор, чӣ гирифтан дар кор, ҳамаш наварбардорӣ кардагӣ ҳастем. боз метавонед аз акаи Тоҷиддин пурсед. саволҳои илмӣ боша, марҳамат акаи Тоҷиддинда нависед. саволҳое ки ҳамроҳи худ чӣ гирифтан дар кор, дар онҷо чӣ кор кардан дар кор, чанд соат гаштан дар кор, ин чизоша ман худам медонам. иншоаллоҳ рафтагӣ ҳастем ва кӯшиш мекунем, ки ба ҳамаи шумо ин хабарҳоро расонем. ба ҳамин хотир, бародарони азиз, ҳамин қадр гап гуфтанӣ ҳастем мо, ки шумо баъд аз намози ҷумъа 2 рукат намоз гузоред. нафароне, ки ҳамроҳи Булгартур, яъне ҳамроҳи акаи Тоҷиддин ва ҳамроҳи ман мехоҳад, ки ба сафари хонаи Худо равад. мо якҷоя бояд ба Худо наздиктар шавем.
худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад. Дӯстони азиз, ҳамин гапа бояд ман мерасондам ба шумо, расондам. худованд ҳаматонро нигаҳбон бошад. кӯшиш кунем иншоалло ки ҳамаш мешавад. худованд нигаҳбонтон бошад. то бозӣ дӯстони азиз.